салом бинандагони гиромӣ, инак боз ба дидори ҳам расидем дар барномаи навбатии Кошона. Мо гурӯҳи иҷодии барномаи Кошона тасмим гирифтем, то дар ҳар нашри барнома ба шумо намудҳои нав ба нави хӯрокҳо, намудҳои нав ба нави қаннодиҳоро пешниҳод созем. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем, ки дар барнома тарзи тайёр намудани як нав таомро ба шумо пешниҳод намоем ва ин намуди таомро ба мо кадбонӯи Моҳир Давлатбӣ омода месозанд. Хуш омадед ба барномаи мо. Дар хӯроке ки мо имрӯз омода мекунем, кадом намуди маҳсулотҳо лозим ҳастанд? Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Имрӯз мо дар барнома кӯшиш мекунем, ки барои шумо як намуд таом аз карам ва гӯшти қима ва биринҷи обпаз, сирпиёз, як дона пиёз, як дона қаламфури булғорӣ, равған, қиёми помидор ва кабудӣ лозим аст. Ҳамчунин дар ин ҷо мо дорем помидор, будиринг, лимӯ, ки ино дар хӯриши мо истифода мешавад. Яъне мо дар баробари тайёр намудани як нав таом ҳамзамон як нави хӯришро низ пешниҳод месозем. Хуб, аз чӣ шурӯъ мекунем? Шурӯъ мекунем аз карамро. Мо аввал Карам аллакай бо оби тоза шуста баргҳои ифлосашро мо гирифтем. Акнун таги карамро ҳамвор мекунем. Ҳамвор мекунем. Рост бошад, бале. Баъд болои карамро аминихел мо ба шакли гирд гирд мебурем. Ҳамчун сарпӯш мешавад ин. Яъне мо айни ҳол хӯроке ки омода мекунем дар дохили анамин карам. Дар дохили карам. Бинандаҳои азиз мутаваҷҷеҳ бошед, мо ҳамаи анамин маҳсулотҳоро дар дохили карам ҷой медиҳем ва фикр мекунам, ки бори нахуст аст, ки мо дар барнома чунин нави таомро пешниҳод мекунем. Амако инам аминихел гирд вай мекунем, дохилашро мегирем. дохилашро ба зарф мегирем. Ин барои мо метавонем инро дар хӯриш истифода кунем. Яъне ин барои мо боз лозим мешавад дар омода намудани хӯриш. Бинандаҳои азиз, чуноне ки худи шумо айни ҳол дида истодаед, мо дохили карамро ба як су мегузорем ва метавонем онро дар дохили хӯриш истифода барем. Мо кӯшиш мекунем, ки карами мустаҳкам сахт бошад, ки барои вақти буридан дохилаш хел сахт бошад. Ва ҳаҷман миёна бошад, на бале, на калон бошад, на хурд бошад. акнун дохили карамро мо пурра холӣ кардем. Ба мо зарфи алоҳида дар кор аст, ки мо қимаи гӯштро тайёр кунем. Карамҳоро ба як су гузораман, айни ҳол ба мо лозим нестанд ва баъдан лозим хоҳанд шуд. Акнун барои мо қимаи гӯшт 450 ё 500 грамм қимаи гӯшт дар кор. акнун мо карамро ба як тараф гузошта, пиёзро майда реза мекунем. Як дона пиёз кифоя аст? Як дона пиёз кифоя аст. ман чӣ кор кунам? Ба шумо чӣ кӯмак карда метавонам? барои мо 3 дона зирпиёз дар кор аст. баъдан қаламфури булғорӣ. Хуб, ман қаламфури булғориро тоза кардан мегирам. Як дона кифоя аст? пиёзро майда кардем. акнун ба дохили гӯшт ҳамроҳ мекунем. ба дохили қимаи гӯшт ҳамроҳ мекунем. сирпиёз дар кор. 3 дона дандонаҳои сирпиёзро фикр бале. 2 дандонаи сирпиёз дар кор. акнун мо ина омехта мекунем. акнун барои мо лозим аст зира ва мурч. мурч ман ба шумо боз зира медиҳам. мувофиқи таб мо зира ва мурч ҳамроҳ мекунем. агар шумо хоҳиши оно дошта бошад, ки бале дар хӯроки шумо зира бисёртар истифода шавад, метавонед аз он зиёдтар истифода баред.
همکو زیره کمتر زیادتر باشن هیچ کم نیست. زیره، مرچ و نمک رو همراه کردیم. به داخل این باز ما برای ما لازم است دو دندانه سیرپیاز. دندانه سیرپیاز. آن را نیز میده میکنیم یا اینکه از ترک تراشک میگذارونیم؟ یعنی از دندانه های باید خردتر است ما سیرپیاز رو گذارونیم. ما سیرپیاز رو نیز همراه کردیم. اکنون برای ما یک دانه قرنفل بلغاری لازم است که این رو ما هم و مثل که پیاز رو ریزه کرده بودیم همون خیلی ما قرنفل بلغاری رو هم ریزه میکنیم. اکنون همه این رو با مایده کرده ریزه میکنیم. در داخل نمی مسلط برای اون که خوراک ما پرهیزی است به می خاطر برای ما روغن کمتر لازم. اکنون برای ما کمی کبوتر لازم. برنج رو ما آخرون همراه میکنیم به خاطر که برنج جوشانیده شده است میده نشود برنج به می خاطر ما اول همه اینا رو آمیخته میکنیم. خب بیاد من میده کنم کبوتی ها رو. تا ریزه شدن کبودی ها ما برنج را به داخلی محصولات هایمون همراه میکنیم. اکنون چی کار میکنیم؟ اکنون ما همه این محصولات ها رو یک جایه کردیم. از این قیمه آماده کردیم و به شکل توپچه ما تیار میکنیم. همه اونها رو در داخل کرم قطار میچینیم. بیننده های عزیز الکای از نمود ظاهریش معلوم است که بسیار یک خوراکی عجایب، بسیار یک خوراکی با لذت نیز میشود. ما میتوانیم که در داخل کدو هم همین خوراک رو تیار کنیم. بیننده های عزیز اگر شما کدو را دوست می‌دارید پس میتوانید در داخل کدو نیز همین محصولات ها رو جای دهید. در داخل کدو ما میتوانیم که دمنامه تیار کنیم. همچنین از همین خوراک هم میتوانیم در داخل کدو این از ذوق کدوانو وابسته است. بله تا کدام اندازه میتواند که اون را با یک ذوق، با یک شوق، با یک مهارت بلند نشان دهد. بیننده های عزیز الکای که ما داخل کرم رو با محصولات ها پر کردیم. اکنون ما همه قیمه های تیار کرده‌مون رو با داخل کرم گذاشتیم. اکنون برای ما قیام پمیدور لازم است. برای ما ظرف مخصوص لازم است. ظرف میگم. همزمان یک قاشق با فکرم لازم می شود. ظرف. کمی روغن لازم. باز برای ما کمی نمک، مرچ و زیره و نمک چقدر لازم است؟ 2 قاشق چای. مرچ و زیره کم ترکی در کار. نسبت به زیره مرچ رو کمتر می‌اندازیم. کفایه است؟ اکنون برای ما 3-4 دانه دندانه سیرپیاز لازم است که از ترک تراش ما اون را گذرانده. در اینجا سیرپیازی تازه کرده داریم. این حال من ترک تراشک رو میگیرم. از دانه های آن میگذارونیم. بله. سیرپیاز. اکنون برای ما آب لازم است. چقدر آب لازم است؟ 1 کاسه آب همراه کنه. بیننده های عزیز ما با داخل قیام 1 کاسه آب خنک را اضافه میکنیم. قیام نیز آماده شد. اکنون چیکار میکنیم؟ اکنون با این قیام آماده کرده همون رو نصفش رو به داخل همین
кӯзаи омода кардаамон ва нисфи дигарашро дохили зарфе ки мо карамро мепазем дар дохили айниҳо ба мо зарфи махсус барои гирифтани карам лозим аст. ҳамзамон барои мо коғази махсусе ки ном дорад фалга барои мо лозим мешавад. зарфи махсус ва ин фалга. инҳоро ба яксо мегузорем. бинандаҳои азиз, айни ҳол мо карамро ба дохили зарфи махсус гузоштем ва айни ҳол бошад ба он қиёми тайёр кардаро илова мекунем. аввал як бор мекубем ки ҳамаш боз беҳтар ҳамроҳ қадар кифоя ҳаст барои дохили анамин. акнун боқимондаиро мо дар дохили амин мерезем. барои чӣ мо қиёмро дар дохили анамин зарфи махсус ҳамроҳ кардем? ба хотире ки тагаш начаспад аз берунам карами мо пасак бояд. қиёмро илова кардем. акнун мо сарпӯши анамин кӯзаамонро сарпӯшашро ба ду қисми ҷудо мекунем. сарпӯшашро барои ки як қисматашро мегирем ба хотире ки анамиё ҷо шавад. акнун мо коғазро аввал мегузорем ки вай нашавад. коғази вай барои мо лозим аст. мо ино бо зарфи махсус дар ҳарорати чанд дараҷа бояд тафтум? дар ҳарорати 180 дараҷа бошад. айни ҳол тафтуни мо гарм аст. ба муҳлати 1 соат мо онро дар ҳарорати 180 дараҷа мо инро ба дохили тафтун мегузорем. бинандаҳои азиз, мо хӯрокро ба дохили тафдон гузоштем. акнун то омода гардидани хӯрок ба тайёр намудани хӯриш мепардозем. ҳамин хуб, сараввал аз чӣ шурӯъ мекунем? акнун мо ба тайёр намудани хӯриш шурӯъ мекунем. барои мо лозим аст пеш аз ҳама боқимондаҳои караме ки дар хӯрок истифода бурдем, дар хӯрок истифода карда будем, ба шакли дарозурия реза мекунем. реза карда дар хӯришамон истифода мекунем. ба шумо кӯмак мекунам, бодирингро тоза мекунам. бонувони азиз, аз назди оинаи нилгун дур нашавед, зеро шумо айни ҳол барномаи кошонаро тамошо карда истодаед ва метавонед аз намудҳои гуногуни хӯрокҳо, аз навъҳои гуногуни шириниҳо огаҳӣ пайдо намоед. ва қайд кардан маъмул аст ки сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколадия мебошад ва ҳамзамон метавонед шириниҳоро бо нархҳои дастрас ва муфид аз ширкати қаннодии шоколадия харидорӣ намоед. мегуфтед ки тарзи тайёр намудани ҳамин хӯрокро шумо аз ки омӯхтед? шабакаҳои иртиботӣ, асомонаҳои иҷтимоӣ. ҳамин тавр хӯрише ки аз сабзавотҳои ватанӣ омода мешавад ба саломатии инсон фоидаовар буда. аз таркибашон аз витаминҳо бой аст. таркибашон аз витаминҳо бой аст. акнун ман карамҳоро майда карда шудам, ба зарфи алоҳида мегирам. акнун мо ба майда кардани бодиринг шурӯъ мекунем. акнун мо бодирингро майда карда шудаем. акнун ба зарфи махсус мегирем. бодирингҳои майда кардаамро ба зарфи махсус мегирем.
мо бодирингро реза карда шудем, акнун ба реза кардани помидорҳо шурӯъ мекунем. акнун помидорҳои реза кардаамонро ба зарф мегирем. акнун мо помидорҳоро реза карда шудем. Барои мо лозим аст майда кардани лимӯ. ба мо чанд дона лимӯ лозим аст? Як дона лимӯ барои мо пасанд аст. лимӯро низ ба зарф мегирем. акнун мо ҳамаи маҳсулотҳоро реза карда шудем. барои ман зарфи махсус лозим аст ки ҳама инҳоро ба дохилаш ҳамроҳ кунам. то омехта кардани маҳсулотҳо шабнамҷон шумо барои ман кабудиҳоро майда кунам. кабудиҳоро майда кардаед. марҳамат, ман ба шумо кӯмак мекунам. аввал мо карамро ба зарф мерезем. барои мо аввал лозим аст камтарак намак ва равған. марҳамат, намак ва равғанро гиред. камакак равған басад аст. ва метавонем каме мурчам ҳамроҳ кунем. акнун лимӯро ҳамроҳ мекунем. акнун бодирингро ҳамроҳ мекунем. помидорҳои реза кардаамонро ба зарф. кабудиҳоро майда кардем акнун. ба дохилаш ҳамроҳ мекунем. ба дохилаш ҳамроҳ мекунем. хӯриши омода кардаи мо аз витаминҳо бой аст. бинандагони гиромӣ, чуноне ки мебинем, хӯриши мо низ омода шуд ва инак бошад ба ороиш додани хӯриш мепардозем. дар ин ҷо чуноне ки шумо мебинед, ин ҷо баргҳои салат ҳастанд. бо кабудиҳо онҳоро мо оро хоҳем дода. агар хоҳиши иштирок дар барномаи моро дошта бошед, пас метавонед бо рақамҳои 2214774 бо мо дар тамос бошед. акнун мо хӯришро як боригаро омехта карда ба зарф мегирем. атрофи хӯришамонро оро медиҳем. хуб, бинандаҳои азиз, чуноне ки худи шумо шоҳид будед, мо дар як муддати кӯтоҳ ба шумо тарзи тайёр намудани ҳам як нави хӯрок ва ҳам як нави хӯришро пешниҳод намудем. айни ҳол хӯроки мо қариб дар ҳолати омодашавӣ аст ва айни ҳол бошад хӯриши мо омода шудааст ки бубинед чӣ қадар хӯриши зебо ва аз намуди зоҳириаш маълум аст ки бисёр ҳам як таъми лазиз дорад. хуб, хӯришро ба як су мегузорем ва мебинем ки хӯроки мо дар кадом ҳолат қарор дорад.
тақрибан аз байн 1 соат гузашт, маълума фикр мекунам. сандуқчаи сеҳрнок, сандуқчаи сеҳрнок, кӯзаи сеҳрнок, сандуқи сеҳрнок. бинандаҳои азиз, хӯроки мо аллакай омода шуд ва ин лаҳза мо ба зарф мегирем. мо инро ба зарфи алоҳида мегирем. ман ба шумо кӯмак мекунам. омода намудани ин хӯрок аз катбонак маҳорати хосаро талаб мекунад. хӯроки мо омода гардид, мо ба оро додани хӯрок шурӯъ мекунем. сарпӯшашро як тараф гузошта, аманихо ровай, яъне шакли хӯроки мо бояд ба гул монанд шавад, ҳамин тавр? бинандаҳои азиз, хӯроки мо омода шуд. Воқеан ҳам як шакли зебо, шакли гулро гирифт ва инак мечашем ки маззааш чӣ гуна шуда бошад. хуб, марҳамат. баистиҳо. бинандаҳои азиз, воқеан ҳам як таъми лазиз, воқеан ҳам хушмазза шудааст ва ташаккури зиёд барои иштирок дар барнома, барои омода намудани чунин як таоми болаззат, барои як таоме ки бисёр ҳам аз катбону заҳмати зиёдро талаб менамояд ва ҳамзамон барои чунин як хӯриш. ва чун қайд кардем ки сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколадсия мебошад ва барои кулли иштирокчиён, нафароне ки дар ин барнома ширкат меварзанд, тӯҳфаҳои хотиравӣ пешниҳод мекунад ва ширкати қаннодии шоколадсия ба шумо ҳамчун рамзи барнома як тӯҳфаеро инҷо тақдим медорад ва бо шириниҳои шоколадсия буданро фаромӯш насозад ва аз ин ширкат бештар харидорӣ намояд. ва ин лаҳза аз шумо мехоҳем анамин тӯҳфаро бикушоед. зери он чӣ ниҳон аст? бинандаҳои азиз, ин тӯҳфае мебошад ки ширкати қаннодии шоколадсия ба иштирокчии имрӯзаи мо давлатбӣ омода намудааст барои заҳматҳояшон, барои омода намудани чунин хӯроки зебо ва ҳамзамон хӯриши бисёр ҳам болаззат. беҳтарин тӯҳфа ин заҳмати зиёдро аз катбонуҳои ширкати шоколадсия металабад. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи кошона. бори дигар хотиррасон менамоем ки дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доштанд бонуи бисёр ҳам зебо, катбонуи моҳир давлатбӣ. бинандаҳои азиз, инҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. агар хоҳиши дар барномаи мо иштирок карданро дошта бошед, пас метавонед бо рақамҳои 2214774 бо мо дар тамос бошед. то барномаҳои баъдӣ боқӣ саломату сарбаланд ва комёбу муваффақ бошед. хайр.